Ҷанги Шаҳром бо Сабрина аз чӣ сар зад? Мехостам, ки ҳамин қазияи ҷанги шуморо. Баъди вай баъд занг зад, ҳақоратҳоро мебинӣ, ҷанги ҷанҷолро мебинӣ. Ӯ то дараҷаи беномусанд, беномус, беномуса. Ганҷинара як 10 бор илтимос кардам, зора кардам: «Ганҷинаҷон, биё, ман мехонам, мерам, ман мехонам, мерам», ки розӣ нашид. Бо ранги ӯ клипҳо хе беспонтовый накуниш, майла. Мисол, ҳамсарам дар барам шишаги буд, 5000 одам маға сурат гирифтан, видео кардистанд, ки биё, полный амнияти Данғара, ҳама мардума нигоҳ кардиста, ки ҷанги ҷанҷол нашавад. Ба мо гуфтанд, ки Шаҳром бо падару модараш қаҳрӣ аст. Диска мешкана, чӣ хеле гарм шида, чӣ меша, намедонам. Ин ҳолат ҳисоби чи, дискаи мошин мешкана ва мошина ису мепартоя, усу, мошин анам хеле галагирдо мешавад. Шаҳромҷон, дӯстии шумо бо Ралик, репсарои номдор, хеле ҳам мустаҳкам буд. Имрӯз фоҷиае, ки ба сари ӯ афтид. Дӯстони азиз, баха ҳар рӯз мардума граница мебара, меёра. Бародар, бародари боварино кай, чӣ хеле ки шумо тамошобинои мо медонед, ки тӯли 2 сола ки фақат ҳамин якара реклама кардаистем. Ина рақамош ҳамин ҷада мондагиам, занг бизанед, айноми Меҳроб про гап занед, ҳатман скидка хича дора. Бачош бачаҳои нағзан, мошиноша мошинои комфортиян. Иншоаллоҳ, ки дар роҳи дуру дароз монда намешем. Дӯстони азиз, агар мехоҳед, ки барномаҳои мо зуд зуд бо чеҳраҳои номдору номварзи кишварамон пешкаши шумо гардад, пас аз шумо як хоҳиш: авиакассаи Манижа авиакассаи мост. Бемалол шумо метавонед, ки билет харидорӣ намоед бо нархи арзон, скидка ҳам дорем. Дуруд, тамошобини азиз! Мутмаинам, хубу саломату бардам ҳастед. Боварии комил дорам, ки барномаҳои моро беҳад мунтазир будед ва инак барномаи Ситорарез аст. Бо шумо дар барнома ман, журналист Рустам Азимӣ, ҳастам. Меҳмони барномаи мо муддати 8 моҳ буд ё 10 моҳ буд, қариб аз мо дуртар буд. Ӯро ҷустуҷӯ мекардем, ин корро ба имрӯзу фардо мемонд ва билохира дастрас кардем ва сухани моро нашикаста ба барнома омад. Медонед, барномаи мо меҳмонаш кист? Шинос шавед. Салому алейкум ба ҳама нафаре, ки моро айни ҳол тамошо кардастанд. Зиндаву сарбаланд бошед, мухлисони азиза, гиромиқадри ма. Зинда боша, акай Рустам. Шаҳромҷон, пеш аз оне ки барномаро оғоз кунем, биёед, аз хушиву хурсандӣ оғоз мекунем, як суруди шуморо мешунавем. Суруди нав? Бале. Ошиқи зор карди, худо зорат куна, дилма озор доди, худо хорат куна. Ай пушти ту гаштум ҳар як майхонае, худоҷон, дили терам сад пора куна. Шаҳром, бо ин шеъртон ба кӣ бахшидед? Боз аз касе фиреб хӯрдед, чӣ? Не, баҳри мухлисо. Ҳамаи сурудҳо, почти 98 фоизш баҳри мухлисомай, баҳри дили ӯро шод кардана, бо камкам ӯро зиқ кардана. Ташаккур. Ҷанги Шаҳром бо Сабрина аз чӣ сар зад? Мехостам, ки ҳамин қазияи ҷанги шуморо обуначиёни мо ҳам дониста бошанд. Хай, мешавад ки нофаҳмӣ бисёр мешавад. Шумо ҳақиқаташро гӯед, бо нашавад, ки ранги дигар барнома, ту ба ман чӣ кор дорию, ба корҳои ман чӣ кор дорӣ, аз гиребони ман дорию, бо ҷанги ҷанҷол ша, баъд мардум маро дашном кунанд. Не, хай, мешавад ки нофаҳмиҳо мешавад, ки ҷода оз як бо ма видеообращение кунам, бо бугум, номша бугум, фамилияша бугум, барои чӣ ҷанг кардем бугум, баъд камтарак ба фикрам некрасиво мешавад, баъд бо аю тараф ответ мешавад. Барои ҳам қадар хай, нофаҳмиҳо мешавад. Шояд ҷа гуноҳ ҳайма бошад, шояд гуноҳ ҳайвоӣ бошад. Дар ҳақиқат хатогӣ аз кӣ сар зада буд, ки ҷанги шумо интернетӣ гашт? Намедонам, шояд аз вай бошад. Хатогӣ аз ӯ буд, вале шумо гунаҳгор баромадед. Қоил шавед, ҳар чизе ҳаст. Хай, мешавад, нофаҳмӣ мешавад, Рустамҷон. Барои ҳам намехоҳам дар иҷа, дар байни публика нақлш кунем. Сабрина ку майлаш, кам кам чизе буд, аз дӯстҳо фаҳмидем, ки қазияш ба чӣ анҷом ёфт. Вале Ганҷина чӣ? Дуэти наватон ба қарибӣ баромад ва ҳазорон ҳазор нафар мунтазир буданд, тамошо карданд, хуб қабул карданд. Вале як якбора ҳам аз дуэт дарак намонду, ҳам аз Ганҷинаву. Боз чӣ гап шуд, ки муносибататон сард шуд? Мо бо Ганҷина тақрибан як сол зиёд мешавад, тақрибан якним сол мешавад, мо ҳамкориро байни худмон қатъ карда будем. Бо чӣ сабаб? Нофаҳмӣ. Ман намедонам, мо дар ҷам гапи гандаш бугум, айб, барои ҳам қадар намегум гапи ганда. Нофаҳмӣ, қариб мо якним сол байни мо нофаҳмӣ буд, мо на суҳбат мекардем, на медидем. Баъдан хай, ку зана қади зан ма чӣ сарбасар мекунем хидмат. Ҳамин ҷиҳат мо якним сол ҳамкорӣ надоштем. Баъди якним сол мо боз рӯпарӯ ғалтидем, рӯпарӯ ғалтидем, хостем, ки боз ҳами давом битем, чӣ мегӯянд, ҳамкориро давом битем. Ганҷина розӣ шид, бо мо чӣ мегӯянд, сулҳ бастем. Хостем ки ҳамкорӣ кунем. Мо па як суруд, як суруд пеш ҳамин суруди охиронам бо Ганҷина як суруд доштем. Тақрибан 3, 4, 5 рӯз мо дӯст будем, рафиқ будем. Хай, баъди 4-5 рӯз бо рашк кард. Мо байни маву Ганҷина ягон чи нест, не ки намехоҳад ки ман мисол ба дигар ягон сароянда, зан, мисол сароянда ё ки ягон мухлисе ки занг мезана, аҳволпурсӣ мекунам, намехостам ин чизоро. Мисол, ду суруде ки ҳамун суруди маро мешунави, шаҳром ҷонам. Хато накунам, 10 миллион тамошобин дошт. Куҷо шуд? Тақрибан як 2 ҳафта суруд аз шабакаи иҷтимоӣ гум шид. Суруди охиронгирам қатъиу суруд ҳардуша дар шабакаи иҷтимоӣ жалоб мезанам, маҳкам мекунам, удалить мешавад. Баъдам мо хай бо даводав кардем, занг задам ки намешава, намефаҳмам, намефаҳмам, дига чиш мегӯра. Аз баҳри клип гузаштед? Тақрибан 15 рӯз ман хун хӯрдагим, гузаштем 15 рӯз. Вақте ки шабакаи иҷтимоӣ мара жалоб задан, просмотр и ма паст шид, пас дар ҳамин ҷиҳат ма даводаве кард. Ма 15 рӯз фақат бира биё Қирған, бира Душанбе биё, анам хеле фақат саргардоне шида будам, ки баъди 15 рӯз, шукронаи худо, жалоб о гум шидан, видео пайдо шидан. Яъне ки муносибати шумо хуб шуд? Хуб нашид, ҳамкорӣ полный қатъ, идофара полный қатъ кардем. Дига бо Ганҷина суруд интизор нашавем. Ин сухани шумо, медонед, мухлисонро зиқ мекунад. Шаҳром, Ганҷинабону ҳам одами худамон аст, мақсад ки аз шоу бизнес баромадааст, духтари бисёр санъатдӯст аст, санъаткор аст. Муносибати шуморо бисёр хуб дида хурсанд мешудем. Имрӯз ки ӯ дар як ҳолате ҳаст, ки мақсад ки чанд рӯз пеш дар шабакаи иҷтимоӣ ҳолати ӯро дида хеле ғамгин гаштем. Шумо ҳам аллакай аз ин қазия хабар доред? Бале. Ғамгин шудед ё шод? Росташро гӯед фақат. Ғамгин. Аниқ. Худо мушкилашро осон гардонад ва боз дубора рӯи саҳна барад, мухлисонаш интизоранд. Мо ҳамкориам надошта бошем. Вале намехоҳед ки Намехоҳам да. Намехоҳед ки мақсад дар бадбахтӣ дучор шавад. Барам қадар Ганҷина респект да. Мо чӣ мегӯянд, мо ба касе бадӣ надорем, просто ҳамкорӣ надорем. Дили бекина, қашанг, дуруст. Саволи дигар: 99 фоизи одамони интернет мегӯянд, ки зиндагии хуб надоранд. Яке аз занаш ҷудо мешавад, дигаре бо кампири пир хонадор мешавад ва севумӣ бошад, барои пул аз баҳри падару модараш мегузарад. Э бача, иқадар роз кади, ӯ нигоҳ намекунӣ, намара нигоҳ дор, ҳамя калта ку, мардум фаҳмо ку. Ин гуфтаҳо кадомаш ба ҳаёти Шаҳром дахл дорад? Ягонташ. Аниқ? Аниқ. Ман мақсадам дуруст фаҳмед, дар умум гуфтам, ки 99 фоизи ҳунармандонро мегӯянд, ки зиндагии ҳалол надоранд, ё ки аз рӯи рашк зиндагиашон вайрон мешавад, ё аз рӯи алфонсиву аз рӯи ошиқ ба дигар кас шудан. Иншоаллоҳ, ҳама 100 фоиза, ҳама айрӯи миллион рафтестай. Шумо ягон вай надоред, зиндагии хуб доред? Хуб дорам. Фарзанддор ҳастед? Бале. Ташаккур. Саволи дигар: дил ёву қанд хӯр мегӯянд, то имрӯз дил наёфтеду дил ранҷондед, рост аст? Чӣ ба дил меранҷонам? Хай, шояд мумкин дар ҳолатҳои будагае, ки дил ранҷондагием. Хай, ҳолатҳои жагае, ки хай, ҳамон вақтҳои дил ранҷондагием, ки мегӯям, ки як матал аст: то дарахт нашава, шамол намеҷунба. То дарахт то шамол нашава. Хеле як матал аст, ки барои ҳам қадар мумкин шояд дар ягон ҷо, хай, ягон кор кардагиам, ғазабӣ шудагиам, қарм кардагия, ягон гап гуфтагиам, хафа шудагиам. Ака, ман дар ҳамаи ҷо худма мисол бегуноҳ намегирам. Шояд чизагае, ки ман одамоеро дар ягон ҳолатҳои чизагае хафашон кардагим. Барои ҳам қадар касое, ки моро тамошо кардаста, ягон хафагие мо дида боша, ҳаматонда узри зиёд, ҳаматон бахшишҳои калон. Ҷоеш дагае, ки бо маро хафа кардагиям, ба дараҷаи олие хафа кардагиям, ки аз замин то осмона. Ҳамеша дӯстонатон аз шумо гила мекунанд, шумо ҳам аз онҳо гила мекунед? Гила мекунанд, ки мақсад ноодам аст, номард аст, агар корамон афтад, корамонро буд намекунад, дастамонро намегирад. Бисёр дӯстонатон ҳамин гапро мегӯянд. Шумо аз онҳо гила доред? Гила не, дар кор шояд гирья мекунам. Ман гап занам, ба фикрам, инҷа соатҳо мера барои дӯстҳо гап занам. Шумо дар интихоби дӯст хато кардаед ё ин ки дӯстони ҳақиқӣ дар гирдатон нестанд? Рустам, қариб мо чанд сол шуд шиносем? 4 сол шуд. 4 сол шуд шиносем. Омадагин хона, шиштагин, дидагин. Дар бари ман дар ҳамин 4 сол тақрибан чанд нафарра дидем, ки мара ака мегуфтанд, ҷоеш буд ки дада мегуфтанд, ҷоеш буд ки бародар мегуфтанд. Дидагӣ тақрибан чанд нафара дидагӣ, ки дар бари ман буд. Ака, ман миннат намекунам, ҷоеша ки ман ӯро нигоҳубин мекардам, ҳамчун ранги Дар хонаи худ роҳ медодед. Бале, ман ҳамчун фарзанд борем, мисол, ҳамчун ҷура не, ҳамчун фарзанд борем. Ман ӯро ҳамин падар чӣ хеле дар хона, ҳамчун падар борем. Ман, мисол, ҳамун хонара ҳама бачаҳо буданд, ман ҳамчун падарвор дар ӯ хона хизмат мекардам. Тақрибан чанд каса дидагӣ? Бисёр буданд, лекин имрӯз кадомаш бо шумо монданд? Ягонтааш. Ҳама рафтанд. Ҳама рафтанд, як шер ҳаст. Барое ки ҷое шид, ки мара пешпоӣ доданд, мегӯянд. Шояд аз ҳисоби хоксории зиёд аст. На, хай, ҷоеш дагар ки ман тақрибан, як дурӯғ нагӯм, дар ҳамин 4 сол як тақрибан 15 нафар дидагӣ, 10 нафар, 15 нафар дӯстора дар бари ман дидагӣ. Бале. Ҳозир мебинӣ ягонташа? Дар касбу корҳои гуногун фаъолият доранд, ба онҳо чӣ? Ана ҳамвора кӣ дар ҳамун касбу корҳо монд, ира бугӯ. Мисли шогирд аз шумо омӯхтанд. Омӯхтан, бурдем, мондем, кор кардан, нони даҳаншона ёфтанд. Не ки шумо ганда мондед. Мо ганда мондем, мо ганда шидем. Ман иҷа номшона намегирам. Бо иҷа касоеш ҳастанд, ки ӯ то дараҷаи беномусанд. Беномус беномусай, беномуса. Медонӣ ку, одамоеро мегӯянд, ман шояд ҳам гапи мара агар тамошо кунам, оли по-любому тамошо мекунам. Чӣ зиёну зарар расонданд, ки ин қадар гапи сахт гуфта истодаед? Беномус, медонӣ, ки кадом нафара мегӯянд? Мисол, биё, ман гап назанам, дӯстам. Яъне ҳамоне ки аз дунёи одамгарӣ тамоман дур аст. Бале, дури дур аст, дури дур аст, дур не, аз дурам дуртар. Чӣ алам доред, Шаҳром? Бемалол гап занед, минбар озод. Дӯсто, ма гап занам, хеле зиёда ба иқоқа. Ҳамиқа гапҳои ма гуфтам, агар кадомеш ҳамаш тамошо мекунам, инами иминои хитам тамошо кардаси, хитам тамошо кардаси, худаш ба хиша мегирад, ки ман дар ҳаёт, мисол, дар ҳамиҷа беномусие кардам, ки ҳамин бародар то ҳозира айма хафае. Бахшиш пурсиданд, не ки ӯ бахшиш омада чӣ дар кор? Ҳамин як пиёларо парто, бишкана, биги скотчка, клешка, не, об абрез, бо аз лаби даҳонаш, мисол, чӣ мешавад? Ё ки биги симеи қадикунаш дигаргун мешавад, ягон намешава. Охи мақсад, барои он қадар беномусош беномус мемонанд. Дӯстое буданд, ки дар, чӣ мегӯянд, дар рӯшон чеҳраи ниқоб кашидагианда. Мисол, дар барм чанд соло, намехоҳам гап занам, дӯстам, бисёр гап. Биёед, Шаҳром, як гапи дигар. Ман дар тӯли мусоҳибаҳои худ як чиро аҳамият додам, ки ном ба ном мегӯям. Бо Наврӯз Навик суҳбат кардем, бо Шонмс Шаҳбоз Шарипов суҳбат кардем, бо Ралик ҳам суҳбат шудем, бо худи шумо суҳбат кардем. Умуман, ҳамин нафарон фақат гила аз дӯст карданд. Дӯстои дастоини нестанд, якто якто монда бошанд мумкин. Чаро бештар ҳамин шумо аз дӯст ханҷар мехӯред? Шояд аз ҳисоби хоксорӣ бошад. Зудбоварӣ шояд. Шояд зудбоварӣ, хоксорӣ, одами хуб будан, истифода мебаранд. Намедонам, аз чӣ ҳисоб бошад. Не ки ҷоеш дага, ки ман ӯро хафа кардагим, аз байни ҳам чандҳо, чандин нафарҳо ҷоеш дага, ки ман мумкин дар як ҳолати ногувор будам, ман ӯро хафа кардагим. Ман барои дар пеши ҳамин қадар одам ман бахшиш мепурсам. Аз ки? Ҳамун мумкин кадомеш, ки ман ӯро хафа кардагим. Ҳоло ба фикр мекунам, ки ва ҳама шаҳрон ҳамаи моро хафа кардагӣ. Не, мумкин ай байни чанд нафаро, мумкин якта, ду нафар, се нафарша ман мумкин хафа кардагим. Ҳамин тамошо кардаиста боша, худаш мумкин бибинаву хулоса барорад. Хулоса барорад. Не ки хай кайдаш, ман мумкин ягон гапи сахт гуфтагим, ягон ҳолатҳои будагие, ки чӣ хеле, ягон, мисол, консерт рафтест, ягон туй рафтест, дер кардисти, дер кардисти, мисол, ай мошин мефуро, калита мекиши, мошина мефуро, мегӯй, бирам консерт ма бигзаронам. Нохост, мисол, ягон чия фуромӯш мекунӣ, баъд бидав, мегӯй, биё, ламатса мекунам, э, бидав, ба ғас мекунӣ, ягон гапи сахт гап мезанӣ, ки бидава, бигира, биёра. Ҳолатҳои шидагӣ, не, хеле ҳолатҳо, мисол, хафа шидагианд. Хай, ака, ишад Парвардигор худаш бахшиши моро қабул. Имрӯз дар раҳ, дар ягон маърака рӯбарӯ шавед, салом мекунад? О, ман мегӯм, ку ман дар хеле, чӣ мегӯям, кина, кинагир нестам, кина надорам. Ҳам салом мекунам, намехоҳам дига, мисол, ҳамкорӣ кунам, бародараш бугум, додараш бугум, акаш бугум, дига намехоҳам, дига надорам озам хеле нафарое, ки бовар кунед. Бовараш кунам. Ман дар бародарое буд, ки, мисол, ман номошона намегирам, ҳамаи чизи ман дар ихтиёри ӯ буданд, то маблағи ма, то телефони ма, то мошини ма, ҳамаи чизаш дар дасти ҳамо буданд. Чӣ маблағе меомад, ай дасти ҳамо мегузашт, ҳамаи. Бидане ки хай ҳамаш дар ҳаёт як пуфанд. Вақт нишон дод, ки дӯсти ҳақиқӣ кӣ буду кӣ ҳаст. Бале. Ташаккур, Шаҳромҷон. Саволи дигар: дар шабакаҳои интернет ҳамеша сурудҳои шуморо мешунидем, хурсанд мешудем. Рӯзҳои охир ё бепул шудаед, ё муғамбир. Росташро гӯед фақат. Росташ, пеш хай Ютуб пеш медонед, ки маблағ медод. Ман дар як моҳ то се клипа мекардам, дар як моҳ то се клипа ба навор мегирифтем. Муддати 3 сол аст, ки дигар пул намедиҳад? 2 сол мешавад. 3 сол. 3 сол шуд. Бале. Чӣ ҳол доред шумо? Ма вақте ки Ютуб мурд, ма консерт ма намерафтам да, тӯй маърака намерафтам. Баъд як консертҳо пайдо шуданд, тӯйҳо пайдо шуданд. Ҳозир айни ҳол, мисол, дар як моҳ якта клипам кӯшиш мекунам баъди мухлисон бибарорум, якта или дар якним моҳ якта, дар як моҳ якта, дар як моҳ дута кӯшиш мекунем да. Мисол, вақтҳои холигим да кӯшиш мекунем, ки як суруда бикунем, сабт кунем, як рӯз яъне монем, клип кунем. Сабаб ки тӯй мерем, консерт мерем, камтара вақтмон, чӣ мегӯянд, танг аст. Танг аст. Ами ҷиҳат успеть намекунем. Вақтҳои пеш клип мекардем, бекор будем. Ҳозир серкор. Тӯй маърака мерем. Барои касе ки тӯй дора, метавонад ки файрод мумкинанд. Агар сурудҳои тӯёнаи маро гӯш кардагӣ набошанд, дар Ютуб поиск бутан «Шаҳроми Абдуҳалим тӯёна» ёки «Базморо» бизананд, метавонанд ки моро тӯй даъват кунанд. Мерем, тӯйшона обод мекунем. Ман аз коргардон хоҳиш мекунам, ки ҳамин ҷои гуфтаи Шаҳромро қайчӣ кунад дар монтаж, ба хотире ки реклама шуд. Шаҳромҷон, ҳар як инсон дар зиндагӣ як ҳолате дучор мешавад, як рӯзеро ба ёд меорад, ки аз ёдаш ҳеҷ вақт намеравад. Доред рӯзи фаромӯшшаванда дар ҳаёти худ? Ягон роҳ воқеае шуда бошад, дар ягон тӯй воқеа шуда бошад? Бисёр аст. Бисёр. Якташро қисса кунед, чун барои тамошобини мо интересный аст, ки вақте як ҳолати фаромӯшшаванда аз ҷониби меҳмон нақл карда мешавад. Шояд ягон ҷо ба сангшаб кардан мошини шуморо, шояд ягон садама гирифтор шудед, ҳушатон ба кадоми банд буд, касе роҳатонро Ягон зиқиша бугум ё ки хирсандиша бугум? Якта зиқӣ гӯед, якта хурсанд мешудед. Зиқиш як ҳолате буд, ки як рӯз, дар як рӯз мо ду заказ доштем. Як заказ бо поёни корвон буд, ки тӯй ҳамун соат, бо як заказ дига консерт доштем дар Данғара. Ин заказа ман қабул кардем. Продюсерам, администраторам намедонист, ки ман заказ қабул кардагиам. Ваям ҳамун соат заказа қабул карда. Азбаски пул ширин буд? Ман не, намедонистем. Намедонистем. Ман, мисол, телефон мара занг зад. Ман гуфтам, хеле консерт мемонем дар Данғара. Гуфтам, бимоне, ака. Гуфт, ҳамин соат, ҳамин фалон, ҳамин чиз. Гуфтам, майли, қабул кардам. Бегашт буд. Ман администратор ма чӣ накардам, чӣ мегӯям, огоҳ накардамаш. Ваям ҳамун соат қабул карда. Баъд дар картаи ман маблағ мегзарад, залог мегзараву баъд дига ман не пишам, парешон, хафои чизе давода буд, намепурсам кадом числа, кадом рӯз. Баъд ҳаки ҳамо як рӯз, як рӯз мондан. Баъд мегӯям, хелеам хеле ҳолата. Баъд мегӯм, марам гирифтам заказ ҳами соат. Мага марам гирифтам, дина сум гузашт куда картатон. Дар як вақт соат. О, ана баъд чӣ кор мекунам? Анами ҳолата ҷои ғамгинӣ шакиҷа шагу музикача аламӣ мемоназим. Қисса кунед, чӣ гап шуд? Ман мерам туям, хеле қатъи бо Ганҷинаем. Ганҷинара мегӯм, илтимос, биё, ман бихонам, ман консерт дорам. Не, ман мехонам аввал. Ганҷина, илтимос, ман бихонам. Муносибатон хуб буд? О, хуб буд. Ганҷина, илтимос, ман мехонам, мерам, ман консерт дорам дар Данғара. Буҷа 5000 одамаро ждать кардист. Дар толор? Дар, чӣ мегӯянд, инам хеле як боғ буд, 5000 одам ждать кардиста. Ганҷинара як 10 бор илтимос кардам, зора кардам: Ганҷинаҷон, биё, ман мехонам, мерам, ман мехонам, мерам, ки розӣ нашид. Вай хон буд, кар баъд қариб тақрибан ҳам соат уже ҳам ҳардаш як соат сар шид. Уже мардум занг зан, киҷо шуди? Гуфтам, ман омадестам. Ина Ганҷина тақрибан 40 минут хонд. Баъди 40 минут то мо яма хар установка кардем, сусу кардем, як соат шид. Як ним соат дига хондем, як ним соат шид. Ма ай поёни корвон то Себистона. Мардум ҳама дар толор интизори Шаҳром. Як 5000 одам вақте сурат гирифтан, видео кардистанд, ки биё, полный амнияти Данғара ҳама мардума нигоҳ кардиста, ки ҷанги ҷанҷол нашавад. Бародаро, ира медонед чия? Я почки ай фирмаи Арабис Миёд мегӯянд. Ин метавонад санг намаки гурдуҳои шуморо бирезона ва ҳамчунин воспаление ша бигирад. Бародарое ки приступ мехӯранд гурдуҳошо, метавонад ки табобатш кунад. Марҳамат, бародаро, кадме бихоҳад ки Арабис Миёд почки ай Шифофармо заказ кунад, дар комментария даромада плюс монда, худи ҳозир мо маълумоти бештару хубтар дар личка и шумо равон мекунем. Консерт то қайхидма дар як боғи Данғара, тарафи Данғара мешавад, намедонам чия. Ман ба дараҷаи мошина тез ҳай кардистам, 180, 200, 220. Фақат нагӯед, ки ба садама дучор шудед. Ба садама ами Себистон дарасидем, ами хеле камгардиш мешавам, хеле гардишам, мегӯм то бихӯрам. Дар мошин як дӯст ма, як духтараки дигай, Фирӯзи диско ҳай, ямахашхати ямаха дар пишти мошин буд. Ҳами мегӯм бигардам, ки мошин 180 рафтестам, диска мешкана. Чи хеле гарм шида, чӣ меша, намедонам, ин ҳолат ҳисоби чи, дискаи мошин мешкана ва мошина ису мепартоя, усу мошин анам хеле галагирдо мешава, меравам, хеле дар лави ҷар места, ҷар симпо ғор мешава, чӣ мегӯям? Бале. Дар ними мошин дар ҷар, ними мошин дар чӣ мегӯям? Дар раҳ. Раҳ анам хеле мобайнда места. Ҳамаро мегӯм бифурем, мардум меоянд, исусу мекашанд, мефурорам. Хай, маиб шудем, ҳичи нашудем, маиб шудем, дардманд шудем. Мекашанд, мефурорамон, ҳама чиёш ақабдис дард кардиста. Мегӯям, Фирӯз диск омада: «Э, яма хайма чӣ шида?» Мега: «Яма хайма кани, яма хайман кани». Не, пора нашида буда. Ям капота бардошт, гирифт яма хаша, уй кад, полни ҳама соза. Ох, хайрият, яма хам соз буда. Ҳама мо дардманд. Консерт чӣ шуд, мардум чӣ шуданд? Баъд моро гирифтан, больница и Данғара бурданд. Данғара мебарам больница, ки ай амният ҳама меяд, баъд мефаҳмам, шудам хеле ҳолат будам, хеле мефаҳманд. Баъд мардума эълон карданд, ки ҳафтаи дигар биёен, консерти ройгон. Консерт барпо шуд? Ҳафтаи дигар. Яъне шумо ҷуброн кардед? Баъдан ҳамин ҳолат ҳеҷ вақт ҳамун авария кардам, худованд раҳми моро хӯрд, ки мо ними мошин дар ҷарб дагал, агар сини поён мерафтем, ба фикрам, ин вақт мо бо худат намешиштем. Худованд раҳм кард. Нигоҳатон кард. Шаҳром, аз ин пеш ҳам садамаҳои пайдарпай дар ҳаёти шумо бисёр рух медоданд. Ду бор. Як бор дигар дар Қурғонтепа шида будем. Би дурозаи теморо нақл кунем, дарози бада. Шаҳром, боре дар ҳаёт пушаймон шудаед аз хатои худ, аз кори кардаи худ, аз рафтори ноҷои худ? Ҳозир ман гуфтам ку, гуфтам ҷои шидагар, ки мо мисол дар ҳолатҳое мешавад, ки ягон асабӣ мегӯм, чим, бисёр нафарро хафа кардагием, баъдан пушаймон шудагем, бо мисол ҷои дига бахшиш пурсидагем. Ҷои дига дар ягон кор, мисол, инаи корам бояд бикунам, намекунам, хеле пушаймон мешавам. Дар зиндагӣ бисёр мешавад хеле ҳолатҳо. Як бор дар як барнома ба мо гуфтанд, ки Шаҳром бо падару модараш қаҳрӣ аст ва шумо дар шоҳидии мо занг зада, бо падари худ гап зада будед ва исбот кардед, ки дар ҳақиқат падаратон чӣ қадар шуморо дӯст медоштанд. Ва ҳози зиндагиятон дар алоҳида аст? Хабаргирӣ меравед? Якҷоем? Якҷоем. Хабаргирӣ меравед? Якҷояем. Охи ҳама рӯз дар тӯю маъракаю маҳфилову банд гуфтед. Мебурем, ака, мо шаб дар хонаем. Шаб соати 3 шаб буд кунем, 4 шаб буд мекунем, яки шаб, дуи шаб, се, чор, панҷ, шаш, чанди шаб бошам, мерам хона, корма буд мекунам, хона мерам. Дигар кӯчагардӣ намекунед? Не, акози ту давраҳои ёшӣ буд, кӯчагардӣ мекардем, бозӣ мекардем. Дар ҳамин дунё фикр мекунам, ки 70-80% одамон қарздор ҳастанд. Шаҳром, шумо ҳам қарздоред? Не. Аз касеву аз чизеву, аз банку, аз дигар? Не. Барои пешравии кори худ ҳам боре қарз накарда будед? Як бор барои як дар ҳаёт як ошибка кардам. И чӣ хатогӣ буд? Не, як наметавонам гаҷа гуфта, як хатое кардам, ки маблағи калон дар кор буд, тақрибан 20 000 сомон дар кор буд. Як ду се рафиқ ман гуфтам, мисол, ака, натонистам, мисол, дастгирим кунам. Баъд чӣ мегӯям, маҷбур шидам, рафтам, мошин ма дар банк мондама, 20 000 сомона бурдам, корма ҳал кардам. Баъд дар байни як моҳ, 2 моҳда баъд майда майда расчёт ш кардем. Як бор дар ҳаёт гирифтам, дигар нагирифтам. Дигар киса пури пул ки шуд, дигар қарз накардед. Шаҳромҷон, суруд хонед. Ҳои кутали каҷмо каҷа мебром, ҳоли 300 ғазалу дубайда мегум холӣ. Мардумо меган: «Бача, чӣ талх менолӣ?» Ёрум рафте канору мондаи холӣ. Мардумо меган шаҳром чӣ талх менолӣ. Ёрум рафте канору мондаи холӣ. Барем бигенеш биёя канорум. Ҷура дигар накуна интизорум. Ташаккур, Шаҳромҷон. Шаҳромҷон, дӯстии шумо бо Ралик, репсарои номдор, хеле ҳам мустаҳкам буд. Имрӯз фоҷиае ки ба сари ӯ афтид, шумо ғамгин шудед? Воҳ, ба дараҷаи ғамгин шудем, ба худо. Ман то як рӯз пеше ки ҳамин ҳодиса рух дод, шаб қадиш ман суҳбат карда будам. Ба худо, ман ганда зиқ шудам. Қариб ман 2-3 рӯз, гуфти акаи Наимҷон, ҳатто обам нахӯрдам. Ман ганда зиқ шудам, барое ки мо тӯли чандин солҳо мешава ҳамкорӣ дорем. Дӯстии шумо чӣ хел оғоз шуда буд, дар куҷо? Ман пеш студияи сабти овоз доштам, ҳофизӣ намекардам, студия доштам, кор мекардам дар студия. Баъд меомадам, ку мисол сарояндаҳо меомадам, ҳофизҳо меомаданд, реперистҳо меомаданд. То саҳар менишастанд, суҳбат мекарданд. Баъдан ҳам дӯстии мо, мисол, омаданд, ман ӯро сабт кардам, баъдан дӯст шидем. Баъдан бо акаи Шаҳбоз шонем дидам, хе студия ман ҳамаи корро аз студия сар кардам. Студия ки сабти овоз доштам, ҳамин сар кардам. Ба бо ҳамроҳи Ралик, мисол, мо дӯст шидем, рафиқ шидем. То як рӯз пеш мегӯм, ки мо шаб гап задем, саҳар ҳамин фоҷиа рух дод. Ма ганда зиқ шидем, ба худо. То зиқи ма чанд боро кӯшиш кардам бирем, хабарш бигирем. Бо мо ҳатто як сюрпризам доштем. Ягон дуэт мехондед? Не, мо хондаем аллакай. Баромад? На, суруди «Ман як қадам бе ти ҷо намерам» қисми диша мо сабт кардагӣ будем, сабт карда будем. Пешаи ҳаҷ рафтанаш мо суруда сабт кардем. Мо хостем ки сурудамо клип кунем, пешниҳод кунем. Дуюм қисмаш: «Ман як қадам бе ту ҳиҷо намерам, азизи дилам, ёри хушкилам». Ҳамин суруда мо хостем дуюм қисмаша бирорем, сабт кардем, ҳатто сабташ ҳастай. Хоҳем, оли дар роитон мекунам, дар ин барнома камтаракша метавонем ки бимонем барои боварии мардум. Мо сабт кардем суруда, ки ҳаҷ рафт, омад. Баъди ҳамун як рӯз пеш ман қадиш суҳбат кардам, гуфтам: «Рамазон, мисол, давом додания, мисол, санъата ё ки поли бас?» Гуфт: «Мақсад бас кардам ине ки, мисол, камтарак ғамгин, мехоҳам, мақсад, бикунем ягон чи». Баъд гуфтам: «Хоҳӣ, бихе биё, мақсад, як маслиҳат кунем». Ҳамун шаб гуфтам: «Бихе биё, мисол, мо як суруда, мисол, кор Яъне ӯ кунем». барои баргаштан мехост? Яке якбора, мисол, ай санъат кандан дар санъаткор беҳад мушкила, беҳади бад мушкила. И дарда фақат санъаткор медонад, тамом. Барои ҳам қадар мо хостем ки як сюрприз кунем, ки яке ҳам хеле фоҷиа шид. Мо чанд боро кӯшиш кардем бирем, хабарш бигирем, натонистем, мисол, наёфтем раҳе ки хабарш бигирем. То ҳол аз ӯ ягон хабар нест. Хабар нест. Бисёре аз овозхонҳо, санъаткороне ки имрӯз машҳур ҳастанд, чӣ духтар аст, чӣ писар аст, дар ҳамин вақте ки самти санъатро интихоб мекунанд, риск мекунанд. Яъне ки агар ки як сурудамон гузашт, санъатро идома медиҳем, агар нагузашт, ба ҳамин касбамон дигар мекунем. Шаҳром, ҳамин фикрам дар сари шумо буд? Ман ганда риск кардам, ман бисёр риск кардам, ман дар ҷой риск кардам. Ҷои чи? Ноумед мешудед? Ҳами суруде ки охирон буд, суруди «Ту дар фикри ман набуде бореву боре, ман нафаҳмидам ту яморе, ай пушти ту нолаву оҳе, канори ма ӯ дига несту ӯ нест». Ҳамин суруд, чӣ мегӯям, ман пеш аз хизмат рафтан суруди «Ман як қадам бе ти ҷо намерам» баромада буд, «Маро ғамгин макун дар зиндагонӣ» ирам баромада буд. Вақте ки ман аз хизмат омадам, мисол, ман нол будам аллакай. Баъд ҳами як се суруд кардам, ки нашид. Баъд ҳами суруди «Море, море, море, море» вақте ки ман сабт кардам, ман ҳатто клипш кардам. Вақте клипш кардем, ман фикр кардам, ки и клип, мисол, ман Ютуб канали нав кушода будам, подписчикош ҳазор, 2000 подписчик буд. Вақте клипа мепартом, ки мисол, чӣ мешавад, чӣ мегӯянд, просмотри паст мегирад. Ноумед шудед? Ноумед, ба дараҷаи ноумед шудам. Омадам, ман гуфтам: «Э, бачако, ҳамин моҳ местем дар студия, студияи сабти овоза маҳкам мекунем, маҳкам мекунем. Ман мерам», гуфтам, мисол, «Москва мерам, дар тиҷорат кор мекунам». Муҳоҷират? Ҳо, мерам муҳоҷират, гуфтам. Баъд ҳамин моҳ бестем, як ҳафта, 2 ҳафтаи дига монда буд, ба чи пули аренда мегӯянд, чӣ мегӯянд, адаби қад намедонам, амо бояд месупоридем. Ба ман гуфтам: «Ман ин моҳ намеспорум, студияро маҳкам мекунем, ҳама разойдись бишава». Ҳама зиқ шид, бачакҳои дар гирди атрофам буданд. Баъд клип просмотр нагирифт. Бай бан як рӯз гузашт, ман ҳамихе mp3-ша чӣ мегӯям, ҳамихе як соат я духтарака мондум, партофтум, рафтам бегаи партофтум. Ман дигар интернет надоромад. Ман бегаи соатҳои 3-и шаб хона мерам, хоб мерам. Пага бегаӣ мехезем, меём, ки бачаҳако ҳама: «Э, бача, сурудат хеле шида, чӣ шида, биромада бисмадон шуда?» Немегум, нигоҳ мекунам, клип просмотр надора, mp3 просмотрш ба дараҷаи олӣ рафта. Баъд ман хеле хурсанд шидам, чӣ мегӯм, мотиватсия шид мана. Яъне ки бу дилатон гарм шуд. Гарм шуд. Ман гуфтам, ман местам, ин моҳам заводить мекунем да. Баъд бо ҳамроҳи акаи Шаҳбоз бировардем суруд. Баъд дальше ҳам давом додан гирифтам, баромадем. Овозхони маҳбуби кишвар Саъдаддин Наҷмиддин дар як мусоҳибаи худ қоил шуда буд, ки вақте ба телевизион мерафт, ӯро барое ки симои телевизионӣ надоштанд, аз дар меронданд ва ноумед шуда буд. Вале бибинед, ки анами ноумедиҳоро ба кор бурд. Аз ноумедӣ басо умед аст, поёни шаби сиёҳ саб сафед аст. Ва имрӯз бинед, ки яке аз муваффақтарин санъаткорони тоҷик дар арсаи дунё шинохта шудааст. Ва худо мегӯем, ки ноумедӣ аз дили шумо дур шаваду як умр пеш равед, ғалаба кунед, муваффақият насибатон шавад. Шаҳромҷон, мо аз он ки шумо ба барномаи мо меҳмон гаштед, даъвати моро рад накардед, бисёр хурсандем. Дар охир чӣ пайғом доред? Пайғоми ман, ки ҳама вақт дастгирӣ кунед. Касое ки аввал дастгирӣ мекарданд, то ҳозир дастгирӣ кунед. Дар канали мо бидурем, подписаться кунед, канали мо Шаҳроми Абдуҳалим. Боқӣ сарбаланду хона обод бошед, зиндаву сарбаланд бошед.